дар майдони дӯстии пойтахт бо иштироки меҳмонони фахрӣ, тамошобинон ва варзишгарон пойгаи аввали чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар Шоҳроҳ шурӯъ шуд. Қайд бояд кард ки чемпионати Осиё оид ба душархасаворӣ ҳам дар Шоҳроҳ ва ҳам дар масири махсус дар як макон ва дар як вақт, яъне якҷоя гузаронида мешуд. Вале сар аз соли 2017 бо қарори Конфедератсияи велосипедронии Осиё ин ду намуд аз ҳам ҷудо карда шуд ва ҳар сол дар вақт ва маконҳои гуногун ин мусобиқаҳо доир карда мешаванд. бо сиёсати варзишпароранаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, кишвари мо тавонист барои аввалин бор мизбони ин мусобиқаи байналмилалӣ бишавад. солҳои гузашта бо сабаби хуруҷи бемории COVID-19 ин мусобиқаи осиёӣ баргузор карда нашуда буданд. Тоҷикистони азиз новобаста аз таҳдидҳои бемории короно тавонист ин бори сангинро бар дӯш гирифта шашмин қаҳрамонии Осиё оид ба велосипедрониро дар Шоҳроҳ мизбонӣ бинамояд. ба мусобиқаи мазкур мардон дар ҳайати дастави ибтидо бахшиданд. дар пойгаи нахуст 7 тими мунтахаб дар масофаи 24 километр миёни ҳам барохобат шурӯъ карданд. дар ин пойга миллипӯшони Ироқ, Ҳиндустон, Индонезия, Ӯзбекистон, Эрон, Моғолистон ва Қазоқистон иштирок намуданд. ҳамин тавр дар ин пойга якачини Қазоқистон масофаи пешбинишударо дар 26 дақиқа ва 48 сония ва 93 сония тай намуда нишони заррини мусобиқаро соҳиб гардид. мақоми дуюмро бо тафовути 1 дақиқа ва 6 сония тими мунтахаби Моғолистон касб кард. зинаи сеюмро боша миллипӯшони Эрон соҳиб шуданд. қайд бояд намуд ки варзишгарони Қазоқистон дар ин мусобиқа яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд ва дар майдони дӯстии пойтахт аз ташвиқи ҳаводорони зиёде низ бархурдор мегаштанд. Очень приятно здесь находиться. Очень красивый город, хорошая организация, очень много сильных команд, соперников. Мы всегда к этому старту относимся со стопроцентной боевой готовностью, потому что это наш самый главный старт для Казахстана, это азиатский чемпионат. И мы относимся к нему с особой важностью. Трасса была не самая простая. Готовились, старались, показали максимум. Душанбе очень солнечный город, мы очень любим Душанбе, нам здесь очень нравится. Здесь очень красиво, вообще такая весна, как раз такой Навруз, праздник. Мы очень рады, что велоспорт как раз таки проходит именно здесь. У нас есть возможность посетить Душанбе, посмотреть, какой он красивый, какой он солнечный. Нам очень понравился таджикский народ. Спасибо большое за гостеприимство. И чтобы чаще такие мероприятия проводили, чтобы мы могли вот так вот ездить, смотреть красивые города, красивых людей. خیلی خوشحالم که قهرمانی آسیا امسال در کشور تاجیکستان برگزار شد و منم برای اولین بار اومدم و برادران تاجیک خودمون رو دیدیم. خیلی خوشحالم. مردم خوبی دارن، خیلی خونگرمن، مهمون نوازن و من خیلی خوشحالم و خوشحالترم از این هستم که دست پر برگشتیم و با مدال برنز از اینجا برمیگردیم ایران و یه خاطره خوبی برای من شد، برای من و همه ایرانیایی که توی تاجیکستان اومدیم مسابقه. дар пойгаи дуюм низ бонувон дар ҳамин масофа ба рақобат пардохтанд. дар ин марҳила 4 мунтахаб иштирок намуд. ибтидо мунтахаби Эрон, баъдан якачини Ветнам, Ӯзбекистон ва Қазоқистон баробар омаданд. натиҷаи ин вохӯрӣ бештари ҳаводоронро каме ҳам бошад ба ҳайрат гузошт. ҳама фикр мекарданд ки бонувони Қазоқистон бидуни мушкилӣ метавонад дар ин пойга зафар биёбанд. вале хубони Ӯзбекистон аз худ маҳорати баланд нишон дода бо тафовути 10 сония нисбат ба тими миллии Қазоқистон ба хатти ниҳоӣ наздик шуданд. дар ин пойга ҳам варзишгарони Эрон зинаи сеюмро ба худ ихтисос доданд. мунтахаби Ветнам бо тафовути 3 дақиқа нисбат ба варзишгарони Ӯзбекистон дар зинаи охир қарор гирифтанд. Здравствуйте, меня зовут Кускова Янина. Мы приехали на чемпионат Азии за золотыми медалями, и сегодня это наше первое золото. Таджикистан мне очень понравился, тут так же красиво, как и в Ташкенте, в Душанбе. Организаторы организовали все на высшем уровне, все было классно, люди все добрые, гостеприимные, и мне все нравится. баъдан чемпионат дар масофаи 15 километр миёни паралимпичиён, яъне нафароне ки имкониятшон маҳдуд аст, идома ёфт. дар ин намуд миёни мардон мебоист 5 ҷуфт иштирок намояд, вале як ҷуфти намояндагони Тоҷикистон ба рақобат ҳамроҳ нашуданд. ба ҷуз намояндагони меҳан дар ин рақобатҳо миёни мардон 2 ҷуфт аз кишвари Таиланд, 1 ҷуфт аз Қазоқистон ва 1 ҷуфти дигар аз Тоҷикистон иштирок намуданд. миёни мардон зинаи аввал ва дуюмро намояндагони Таиланд касб карданд. онҳо масофаи пешбинишударо дар 20 дақиқа ва 23 сония ва 85 сония тай намуданд. ҷуфти дигари намояндагони Таиланд бо тафовути 50 сония сазовори зинаи дуюм гаштанд.
мақомдори зинаи сеюми сабқатҳои 15 километрӣ бошад бо нишондоди 22 дақиқа ва 8 сония ва 86 то сония варзишгарони қазоқ Сейҷан Кенҷегул ва Қодиров Махат гардид. намояндагони кишвари мо Ғайратшо Гулмаҳмадов ва Сиёвуш Ильёсов бо тафовути бениҳоят зиёд зинаи охирро соҳиб шуданд. Первый день соревнований я считаю удачным и для всего велоспорта, и для азиатского велоспорта, потому что уже чемпионата Азии не было в течение 2 лет. Поэтому спасибо за организацию. Во-первых, хочу поблагодарить Азиатскую конфедерацию велоспорта и, конечно, Таджикистан за гостеприимство. То есть я знаю, что это не очень легко провести такое мероприятие. Дороги перекрываются, водители недовольны, но это развивает спорт в стране, велоспорт. Поэтому для нас, Казахстана, мы сегодня заняли первое место в командной гонке, у девушек серебряная медаль и пара спортсмены тоже бронзу. Поэтому комплект, я считаю, для нас день был удачным. дар миёни бунувон бошад танҳо 2 ҷуфти паралимпичон иштирок намуданд ки ҳардуяшон ҳам намояндагони кишвари Таиланд буданд. мақоми аввалро Рацаками Рунгарон ва Нафом Типфави бо натиҷаи нишондодаи 24 дақиқа ва 13 сония ва зинаи дуюмро Йимин Вассана ва Кестонглан Каньярат бо тафовути начандон зиёд медалҳои нухраи мусобиқаро ба гардан овехтанд. қайд бояд намуд ки дар миёни паралимпичон нишондоди варзишгарони кишвари Таиланд хеле дурахшон буд. ёдовар бояд шуд ки дар рақобатҳо миёни варзишгарон имконияташон маҳдуд намояндагони Узбекистон ва Таиланд бештари медалҳоро соҳиб гаштанд. ба варзишгарони ғолиб ба ҷуз медалу ифтихорнома тӯҳфаҳои хотиравӣ низ тақдим карда шуд ки ин тӯҳфаҳо инъикосгари фарҳангу тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик буданд. ҳамчунин аз тарафи кумитаи тадорукот ба ҷоизадорони медали тилло пироҳанҳои қаҳрамонӣ ҳадя карда шуд. ҳамин тавр рӯзи аввали рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ ба анҷом расид. рӯзи 26 март низ рақобатҳо дар 3 марҳила идома хоҳанд кард. дигар ки аз кишвари ҳикнун мо шумо дар лаҳзаҳои хотимаёбӣ